Ина бақара бародар. Бародар се гуфти. 565 кило живой вес. 18 000 кесан не гуфтеса. 32 кило баркаш меган немеган. 565 кило. Буқа буқа безем не. Я тамошо ку бақара, бақара тамошо ку, тамошо ку бақара. Там тайз бия каҷон. Ина нигар. Гардан бақара би гардана ина ина. Нигар. Аҷоиб буд. Кас права экскаваторчики мегам ана. Номрои телефони ма 821 908 07 48. WhatsApp кор мекунад дар Тоҷикистон. Бақара тамошо карди, инаи бақа чарапи. Не ки ҳамин мардуми худмонда гап не, беҳтарин. Ҳам хел меҳнат мекунад, и барои хеле кардан медони чанд қадр кунҷора мехӯрад. Чанд шиди буқа? А, каҷон? Гӯш ки ма ҳамин барои 50 дирами диге 50 дирам он диге яка. 50 дирам инам бақана. Ҳамин ку мо Айша ту абед кардӣ. Ана. Абед кардӣ. Ягон сумдод дар кор нест. Чори онма шумо бара бите. Ягон чига омада фазо мо файрот кунем. Айни кулоб будармона биёя. 34 ними гуфтум. Тамом. Ана бура. Бура абед ки Айша. 34 ним. Ҳамин 200 мо абед кардем. Буқа буқара би буқа охи буқа аҷоиб буд. Била Санги буро. Санги буро. Ин. Э ака. Э хоки почам. Э хоки почам гуфта. Ҳамин пула. Ана ана. Худо дар рӯи ҳаҷ сарф кунӣ. Ҳоҷи ҳафта диге биё ҳоҷи бигем та. Буқара. Туй дора ака. Бор барака. Бор барака. Месӯзам, миёва. Ҳичи мурдаш. Ҳамин каси Бор буқа. барака. Э ака. Э я ясма дар кор нест муда. Ҳамин абед карде. Эй ба худо и хеста. Нигар. Тамом тамом. Буқара мебошад. Ана лайк рафтем. Ҳай ку. Ина. Ҳай кун ака. Рафтем. Э буташи мегам. Э ҳай. Ҳалол ҳалол. Ранги гӯштиш. Яқа санги муро кисам ютуб парсо ака. Чи чи чи. Ина буқара би 36 мегабите надодеста. Кило баркаш. Пра. 100% буқа. Ангустай, ангус. Уна пародаи ангустай, не ки пра. 100%. Лайк абиҷа бача. Биё. Ина нигоҳ кун. 36 савдо шуд. Кило барка. Ана, ҳа? 464 кило ина. 464 кило. 36 сомон дар заррӯза ози мегуфтон чанд сом мешавад. Ина бародарҷон нигоҳ ку савдо рафтеса 16200. Ина 17000 кард. Кадом он ҳамон бақара? Уна 17000 бор барака. Ина. Ина тағам ба дили кишу. Каром. Эй, савдо би. Дур нагире. 50 сом дига, 50 сом айбозор гузаштам тамом. Ман чаври ки бити. Бити тамом. Чанд? Тамом. Чанд таға? Таға чанд? Флай ҳисоб кун. Чанд таға? Таға чанде? Чанд? 100 сомушкаф 17000. Э ошава шери Аллоҳ. Ина. Бо чӣ дар кора ина? Бандиш. Ура банд у банд ша уй ки бира пулай ҳисоб ки биги шумо мебинам. Ина бародар. Не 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 у банд ша мебарам. Гом 17000. 17000. Э ура биги ина банд. Бақа 354 кило 35 сом мегам. Не худат намеёй бародарҷон. Ина хеле. Марама. Салом алейкум бачаҳо, ина Касе ки акаи Зоҳиршода права меспора, мақсад ки кору борош чия, кору борош ҳамаш туғрияй, фарабгарӣ надора. Ду ҳафта пеш ҳаймо бачаҳо омада буданд, супорда, иншаалло тайёр шуда, як ним ҳафта пас иншаалло ҳаймоам тайёр меша. Ҳамин рӯзи сеюм да супоридем, иншаалло як ним ду ҳафта пас. Одамое ки экзамен да меоянд, бо насиб боша, айморо мебаранд. Худохоҳ, касе ки мехоҳад право бигира, марҳамат, акаи Зоҳиршода занг бизанад. Ҳазор раҳмат барои дастгирии акаи Зоҳиршо. Иншаалло, боз соҳиби корҳои хуб мешавем ба ёрдами шумо.